یک بچه بای بچه مسجد намозхонӣ рафт намозша хонд тамом кард ки дуо кардеса буд ки як пирамарди пир дуо кард: худоё худовандо, ба ҳамиқа бузургият барои ман камтар таом ягон ширинӣ худовандо насиб гардон гуфта дуо кардеса буд. баъд ин бойбача дар дилаш гуфт: нигоҳ кун, ҳамин бой будагии маро фаҳмид ки ҳам хеле гуфт ҳамин мада мегуфт ман ҳамида медодум ку барои ҳамин кораш майда ягон чи наметавон гуфт. баъд пирамард дуо кард, дуоша тамом кард ва дар як кунҷи масҷид рафта шишт ки як бачак, як шахси оддӣ дар дасташ сабад ҳама чиз мевагӣ дошт, гирифта ба сӯи масҷид равон буд. омад даруни масҷид, сабата овард дар пеши пирамард монд. пирамард рӯй кард ки дид пеши Аллоҳ дуо карда будам, дуо карда буд, гуфтаги чизош ҳаст. ва чанд қайхӯр то сершидагиша пирамард хурд ва бой бача нигоҳ кард, ҳайрон шид, дар фикр зад. пирамард пушон болоша амхи сабата дисти умарда дод. умар остагӣ чӣ нагуфта сабата гирифт, оҳиста оҳиста ай масҷид берун шид. бой бача дар фикр зад ва ай қафои умар давид. бес гуфт давид, қапидакша. бой пурсид, гуфт: эй мард, ту кӣ? баъд ҷавоб дод, гуфт: ман пасту одам. гуфт. баъд гуфт акша: ту ин марди фақире ки бурди сабатқати чиз доди иро мешиносӣ? гуфт: не, намешиносам. хай нашиносӣ, барои чӣ ида шириниву таом гирифтӣ овардӣ? баъд гуфт: ака, гуфт, ма гуфт як фақирам, гуфт, як фақире ки ароба бозорда мекашад. имрӯз корум нақ шид. як бойбачае омад, гуфт: борма, гуфт, то мошина бар. боша, то мошинша бурдум ва барои ман пули бисёр дод. ягон бор хеле пули бисёр кор накарда будам, ягон чи фарзандомда бурда наметонистам ва имрӯз фикр кардам, хулосаеда омадам ки ягон чизи ширинӣ, ягон чизи хушрӯ баро фарзандомда қати фарзандом бихӯрам гуфта фикр кардам ва гирифтам ҳамин чизоро, хона рафтам. занам гуфт: авқот кардеса буд? гуфт: ма, гуфт, то авқоткиниша ки сарма мурдум ховм буд. яке да ховм пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дидам. субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ. хуб шид ки ховм буд. ҳамуҷада пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар ховм дидам. мада гуфт: ту аи хушрӯ меваҳод, аи хушрӯ авқотот бар, гуфт, ҳамун шахса бихӯрон. гуфт: иншааллоҳ, гуфт, ма тура дар қиёмат, гуфт, ҷанната ваъда мекунам. ма ай ховм хестум ва таоморо гирифтум, давом ба сӯи масҷид рафтум. хай масҷид рафтум, давомша хитом дидем, гуфт сини бой. баъд бой гуфт: ту ҳамин чизҳое ки ай бозор харидӣ чанд сумда харидӣ? фақир гуфт: фалон сумда. бой гуфт: ма туда 10 баробар метум. гуфт. мада гуфт: камтар ҳамун савобот бите. гуфт. и гуфт: намешава фақир, намешава. гуфт: 20 баробар метум, 20 баробар. ҳамун савобот камтарша барои ма бите. гуфт: намешава. гуфт: 100 баробар метум, ҳамун харидагӣ шуда 100 баробар зиёд пуша метум, ки мада камакак савоб ҳамун гирифтагӣ бите. гуфт: намешава. гуфт: агар, гуфт, тамоми дунёро бити ма, намешава. гуфт: барое ки, гуфт, ма ин дунёро чӣ кор метавонам? мара пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ҷанната ваъда кард. шумо бармабар қати ҳамин одам намоз хондену худованд шумода ай ҳамин савоб бенасиб гардон. гуфт. хай, гуфт, насиб набуде.